4 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Озарбойҷон дар ҳамоиши 17-уми созмони ҳамкории иқтисодӣ ЭКО иштирок ва суханронӣ намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвари кишвари мизбон барои пазироии самимӣ ва баргузор кардани ҳамоиш арзи сипос намуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ бо кишварҳои аъзои ин созмонро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии Тоҷикистон номиданд. Зимнан ба густариши ҳамкорӣ дар доираи ЭКО дар бахшҳои тиҷорату нақлиёт, энергетика, саноат ва кишоварзӣ чун шарти муҳими таъмини рушди устувор дар минтақа таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. дар робита ба ин зарур шумурда шуд ки котиботи созмон дар баробари таҳлилу баррасии натиҷаҳои иҷрои санади чашмандози ЭКО 2025 дар ҳамкорӣ бо кишварҳои аъзо санади дигареро ки ба истифодаи комили зарфиятҳои мавҷудаи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ равона шудааст, таҳия намояд. таъкид гардид ки бо вуҷуди таъсири манфии равандҳои мураккаби сиёсиву иқтисодӣ дар ҷаҳон, рушди иқтисоди кишварҳои аъзои созмон ба таври умум тамоюли мусбатро нигоҳ медорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи ҳаҷми тиҷорати миёни кишварҳои аъзо изҳори андеша карда, таъкид доштанд ки ҳиссаи он дар соли 2024 ба 33% ҳаҷми умумии тиҷорати хориҷии Тоҷикистон баробар буда, нисбат ба як соли пеш 18% зиёд аст. дар ин самт рушди робитаҳои нақлиётӣ ва долонҳои нақлиётии гуногун восита муҳим дониста шуд. ҷонибдории Тоҷикистон аз рафъи монеаҳои тиҷоративу нақлиётӣ, содагардонии транзит, пайвастшавии шабакаҳои роҳҳои заминӣ, оҳан ва ҳавоии кишварҳои аъзо таъкид гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд ки баҳри баландбардоштани самаранокӣ ва шаффофияти ҳамкорӣ дар ин самт ҷиҳати рақамикунонии санадҳои транзитӣ молӣ иқдомоти зарурӣ анҷом дода шавад. ба андешаи роҳбари давлати мо чунин тадбир ба тавсеяи тиҷорат ва таъмини бехатарии он ҳамчунин сарфаи вақт ва афзоиши ҳамлу нақли байналмилалӣ мусоидат хоҳад кард. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоиши 17-уми созмони ҳамкории иқтисодӣ таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба масъалаҳои рушду густариш ва тавсеяи ҳамкории кишварҳои аъзо дар соҳаҳои афзалиятноки энергетика, аз ҷумла истифодаи рӯзафзуни энергияи таҷдидшаванда, тавлиди нерӯи сабз ва рушди иқтисоди сабз ҷалб намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон татбиқи пурраи тарҳи бунёди хатти баландшиддати интиқоли барқи касаҳазорро барои кишварҳои иштирокдори он муҳим ва таҳияи стратегияи таъмини устувории энергетикии минтақаи ЭКО-ро ба манфиати кор номиданд. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин ҷонибдории Тоҷикистонро аз тавсеяи ҳамкории кишварҳои аъзои созмон дар соҳаи саноат ва кишоварзӣ баён намуданд. зарур шумурда шуд ки маблағгузорӣ барои таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, бахусус миёна ва хурд дастгирӣ ва афзоиш дода шавад, зеро ин иқдом бешубҳа дар таъсиси ҷойҳои навикорӣ, афзоиши истеҳсолот аз ҷумла дар соҳаҳои саноати сабук ва хӯрокворӣ мусоидат хоҳад кард. таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди агротехнологияҳо, ташаккули кишоварзии зеҳнӣ ва таъсиси маҷмӯъаҳои агросаноатӣ самти дигари ҳамкории самаранок номида шуд. вобаста ба тағйирёбии иқлим таъкид гардид ки кишварҳои аъзои ЭКО дар баробари таъсири манфии оқибатҳои он ҳамона осебпазир боқӣ мемонанд. зуҳуроти селу обхезӣ, ярч, тарма ва дигар офатҳои табиӣ ки ҳамасола ба иқтисоди кишварҳои аъзои созмон зарари зиёд мерасонанд, дар ҳоли афзоиш қарор дорад. аз ин рӯ зарур шумурда шуд ки дар доираи созмон барои коҳиш додани паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва таҳдиди офатҳои табиӣ тадбирҳои мушаххас андешида шавад. ҳамкории минбаъдаи кишварҳо дар доираи барномаҳои ҳифзи муҳити зист, барқарорсозии низоми экологӣ ва мубодилаи таҷрибаву технологияҳо дар ин соҳаҳо ба манфиати кор дониста шуд. дар ҳамоиш таъкид гардид ки Тоҷикистон ҳавасманди идомаи таҳкими робитаҳои судманди фарҳангиву гуманитарӣ дар чорчӯби ЭКО мебошад. дар ин зимн салоҳ дониста шуд ки ба ҳамкорӣ дар бахшҳои илму маориф, тандурустӣ ва сайёҳӣ такони тоза бахшида шавад. аз вазъи имрӯзаи мураккаби ҷаҳон ва шиддат гирифтани вазъ дар ховари миёна ёдовар шуда, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки кишвари мо ҷонибдори коҳиши шиддатнокии вазъ ва барқарорсозии сулҳи пойдор дар ховари миёна танҳо бо роҳҳои сиёсиву дипломатӣ мебошад. дар фароварди сухан сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки натиҷаи нишасти имрӯза ба рушди ҳамкории гуногунҷанба дар чаҳорчӯби созмони ҳамкории иқтисодӣ такони муассир хоҳад бахшид.